давоми як соли охир 181109 нафар сокинони вилояти Суғд ба муҳоҷират рафтанд ки аз онҳо 139079 нафар мард ва 42030 нафари дигар занон мебошанд. шумораи сокинони ба муҳоҷират рафта дар соли 2021 назар ба солҳои қаблӣ 150596 нафар зиёд шудааст. дар ин бора Диловар Муродов, иҷрокунандаи вазифаи муовини сардори раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд ҳангоми нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. вай таъкид кард ки агар дар ин давра сафи муҳоҷирон аз ҳисоби сокинони вилоят зиёд шуда бошад, манъи вуруд ё худ депортатсияи муҳоҷирон дар муқоиса ба соли 2020 нисбатан кам гардидааст. соли сипаришуда дар умум 13820 нафар муҳоҷирон аз Федератсияи Русия депортатсия шуданд ки аксарияти онҳо сокинони шаҳру ноҳияҳои Панҷакент, Бобоҷон, Ғафуров, Конибодон ва Ашт мебошанд. Сабабҳои нефафти муҳоҷирони меҳнатӣ: куштор 1 нафар, беморӣ 147 ҳодисаи нохуш 18, садамаи нақлиётӣ 8, заҳролудшавӣ нест, худкушӣ 6, бо сабабҳои номаълум 9 ҳолат шудагӣ. давоми соли 2021 189 нафар муҳоҷирон дар давлатҳои хориҷа фавтиданд ки тобути ҳамаи онҳо тариқи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ба ватан оварда шудааст. аз ин шумора 182 нафар сокинони вилояти Суғд буда, боқимонда 7 нафар сокинони дигар минтақаҳои кишвар мебошанд. бино ба иттилои масъулини раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд, аз шумораи умумии муҳоҷирони фавтида дар давраи ҳисоботи 156 нафар мард ва 33 нафари дигарро занон ташкил медиҳад. умуман дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва яке махзани маълумоти ягона аз ҳисоби кушонаи сарҳадии Кумитии давлатии амнияти миллии Федератсияи Русия ба мо ирсол мегардад. дар соли 2021 аз ҳисоби мақомоти вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия зиёда аз 117 000 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба афв омаданд ки нисбати соли 2020 дар соли 2021 шумораи маъншудагон ҳам хеле кам буд. нишасти хабарии раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии вилоят баргузор шуд. таъкид гардид ки ин ду ниҳод барои кам кардани сафи муҳоҷирон ва саривақт таъмин намудани сокинони вилоят бо ҷои кори доимӣ корбарӣ мекунад. бино ба иттилои сардори агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд Шермуҳаммад Гулмаҳмадзода, давоми соли 2021 7823 нафар сокинони вилоят расман ҳамчун бекор ба қайд гирифта шуданд. ин шумора дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2020 100 нафар кам гардидааст. бино ба иттилои масъулин, ягона муаммои бо ҷои кор таъмин намудани аҳолӣ ин бекасбу ихтисос будани сокинон мебошад. ҳоло аз шумораи умумӣ ҳамчун бекор дар қайди шуғли аҳолӣ қарор доштагон 68%ро сокинони бекасбу ихтисос ташкил медиҳад. як муаммои асосие ки пеши роҳи бо ҷои кори таъмин шудани ин нафаронро мегирад дар баробари дигар омилҳо албатта бекасбу ихтисос будани ин нафаро аст ки айни ҳол аз рӯи таҳлилҳое ки аз ҷониби масъулини соҳа гузаронда шуд 68% нафарони бекоре ки дар қайд қарор доранд бекасбу ихтисос ҳастанд ва ҳамон нафароне ҳастанд қисмати зиёди онҳо ки ҷавононе ки баъд аз адои хизмати ҳарбӣ, яъне баъд аз хатми мактаб ба адои хизмати ҳарбӣ рафтанд ва касбу ихтисос надоранд. айни замон барои ҷалби бекороне ки маълумоти олӣ надоранд ё худ соҳибкасб нестанд, агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд дар ҳамҷоягӣ бо раёсати ҷавонон корбариро ба таври зарурӣ ба роҳ мондааст. таъкид гардид ки давоми як соли охир ба 4400 нафар муроҷиаткунандагон барои касбомӯзӣ аз рӯи 33 номгӯи ихтисосҳо ки ба талаботи бозори меҳнат мувофиқ мебошад роҳа дода шудааст. сокинони ба касбомӯзӣ ҷалб гардида бошад дар ин давра 104,8%ро ташкил додааст. соли 2021 аз 4400 нафар шаҳрвандони бекоре ки ба касбомӯзӣ фаро гирифта шуданд аз ҳисоби барномаи давлатии мусоидат ва шуғли аҳолӣ аз ҳама зиёд ба касби ихтисоси дӯзандагӣ зиёда аз 1000 нафарашон ба касби ихтисоси дӯзандагӣ асосан занҳои бекори хонишин ҷалб карда шуданд ва боқимонда дигар касбҳо, албатта касбҳои коргарӣ бо талабот ба бозори меҳнат аз ҷониби мардҳо ҳам ҳастанд. мисол кафшергари газобарқ ва челонгар, таъмиргари автомобил, аз ҷониби бо занҳо дигар касби ихтисосҳо ҳаст, аз ҷониби нафарони хоҳишманд омӯзиши муҳосибӣ, касби муҳосибӣ, ҳамчунин омӯзиши технологияи компютерӣ
сантехник ё ки василгари қувву ва дигар касби ихтисосӣ ҳастанд ки аз рӯи бевосита дархости худи шаҳрвандон мо онҳоро ба хайр мегирем ва он ихтисосое ки дар лицензияи марказҳои таълимӣ мо албатта аз ҷониби вазорати маориф иҷозат дода шуда дар доираи ҳамин ва касби ҳунар фаро мегирем. мавзӯъҳои дигари нишасти хабарии ин ду ниҳодро дар гузоришҳои минбаъда матраҳ мекунем. гузориши Фарзона Шамсӣ ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.